салом алейкум дӯстони азиз. имрӯз мо сомонӣ яъне шаҳри душанбе, маркази душанбе сомониро ба пуррагӣ ба навор мегирем, зебоии шаҳрро ва пешкаши шумо мекунем. дӯстони азиз, агар видео ба шумо маъқул шавад, шумо ба дӯстони худ фиристонед, то ки онҳо ватанро ёд карда бошанд, тамошо кунанд. беҳтарин наворҳоро дар канали мо интизор шавед. мо тамоми гӯшаву канори ватанро кӯшиш карда, ҳаракат карда барои шумо беҳтарин навор гирифта пешкаши шумо хоҳем кард. дӯстони азиз, фаромӯш накунед, ки наворҳои мо танҳо барои шумост. дӯстони азиз, аз шумо танҳо фикру ақидаи худ яъне дар комментария нависед, ки боз кадом гӯшаву канори Тоҷикистон ба шумо маъқул аст, ҷойҳое ки ягон блогер наворбардорӣ накардааст, он ҷоро шумо номбар кунед. мо кӯшиш мекунем, ки ба он ҷо рафта наворбардорӣ кунем ва пешкаши шумо кунем. албатта ин наворҳое ки мо мегирем, ҳамаи наворҳо аз Тоҷикистон наворбардорӣ карда шудааст. аз дӯстони худ ки дар он ҷо ҳастанд, дӯстони мо наворбардорӣ мекунанд ва ба мо мефиристонанд. мо бошем ин наворҳоро гирифта пешкаши шумо мекунем, то ки шумо аз гӯшаву канори ватан бехабар набошед. бинед чӣ хел ватан тозаву озода ва зебо шудааст. зинда бош эй ватан, Тоҷикистони озоди ман. беҳтарин шудааст Тоҷикистони мо. шумо шаб дар душанбе то саҳар агар гардед, хаста намешавед, чунки Тоҷикистон душанбе гулгул шукуфон шудааст.